дуо дар намози ид савол кадом дуо дар намози ид хонда мешавад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор мо ягон дуои махсусеро намедонем ки дар намози ид ё рӯзи ид барои мусалмонон машруъ бошад вале такбир яъне аллоҳу акбар тасбеҳ субҳанлло таҳлил лоила ил ва таҳмид алҳамдулилло гуфтан барои мусалмонон дар шаби ид не иди фитру азҳо ва субҳи рӯзи идайн то охири хутбаи идифитр ва то охири аёми ташриқ рӯзи иди азҳо машрӯъ аст чуноне ки он дар даҳаи аввали моҳи зулҳиҷҷа низ машрӯъ аст зеро аллоҳ субҳанаҳу ватаоло оиди иди фитр фармудааст то шумораи рӯзҳои рамазонро комил кунед ва аллоҳро барои он ки шуморо ҳидоят кардааст ба бузургӣ ёд кунед сюрии бақара ои185 ва инчунин ҳадисҳову асарҳое дар ин маврид ворид шудааст тавфиқ аз ҷониби аллоҳ аст